Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Мошин Бозор ТЖ. Дӯстони азиз, ҳар яки шуморо бо фарорасии соли нави мелодӣ табрик гуфта, ба шумо тани сиҳат, хотирҷамъ, умри дароз хоҳонем. Мана навори аввалини мо аз ҷои фурӯши портерҳо, яъне мошинҳои боркашон барои шумо маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Портер 2, соли барориш 2007, мошин вагон дӯстон. Ин чордараш, мотораш интеркулер. Ин чордара дӯстон, шахсоне ки зиёд хоҳиш кардитон чордараша ба навор гирифт, ёфтим, якта гирифтосим. Ман ин ҷои боркашониш. Ҳозир аз дохили салонош барои шумо маълумот медиҳем. Инҷа расходошам нависаги 10 сахта гуфта. Дохили салон 4 оинаҳош электропакет, коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад, пробегаш 181 ҳазор километр пробег. Ин ду ҳолати салон, мани пеш сиденьёш дар ҳолати хуб, боз инҷа минибарам дорад дӯстон. Ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз бисёр дар як ҳолати хуб. Чанд пул гуфтад? 110. Нархи мошин 110 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 824 26 24, 92 867 27 27. Портер 2, соли барориш 2009, мошин вагон дӯстон, мотора CRD. Ман ин намуди бернаи мошин. Ман ин ҷои боркашониш бисёр дар ҳолати хуб. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ҳолати балоношам хуб дӯстон. Ман инҷо расходашам нестиги 10 сахта гуфта. Дохили салон ду электропакет, оиначаош электроника, коробкаш механик, ва инҷа магнитофон дорад, сиденья обогрев, пробегаш 419 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ман ин боз мобайнаш минибар дӯстон. Чанд пули? Нархи мошин 82 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 883 88 23, 92 640 88 99. Портер 1, соли барориш 2000. Мошин гаштаги дӯстони азиз, мошини шаҳр. Ман ин ҳолати балонош, ман ин ҷои боркашониш. Намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Инҷо расходошам нестиги 10 сахта гуфта. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа USB плеер дорад, пробегаш 206 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин дӯстони азиз, сиденьёш кожаный мебошад, боз ман инҷа минибарам дорад, мана мобайнаш минибар. Чанд пул? Нархи мошин 65 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 00 177 00 177 21 70. Безор натуне? Майда ва яко мо Портер 1, соли барориш 2001. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Нешам шаҳр ба гаштаги дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ин ҷои боркашониш. Инҷо расходошам ресагӣ. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 297 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, дӯстони азиз. Инаш бемини бар. Чанд пул ако? Нархи мошин 65 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 00 177 01 70 21 70 буда. Портер 2 соли барориш 2006. Мошин вагонни дӯстон, мотораш интеркулер. Ман ин намуди бернаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҷои боркашониш дӯстон дар ҳолати хуб. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Инҷо расходошам незиги 10 сахта гуфта. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷо магнитофон дорад. Пробегаш 471 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин дӯстон. Ҳа инҷаш расой буда. Чанд пул гусосид ако? Нархи мошин 95 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 881 66 39. Портер 2 соли барориш 2008. Мотораш CRD дӯстон. Ман ин намуди бернаи мошин. Ва инҷа ҷои боркашониш дар ҳолати хуб. Баллоношам ҳолатош хуб. Ман ин намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ман инҷа расходошам нестагӣ. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик, инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 177 ҳазор километр пробег. Пробегош оригинал. Боз ман инҷа минибар дорад дӯстон. Агар роҳи дур ба бромдосигӣ бошад, ман инҷа ягон чиз хӯрда рафта мешавад. Ин ҳолати салони мошин. Чанд пул гусосид ако? Нархи мошин 80 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 11 911 99 44 11 911 99 44.